Ма қатъи МБ як китоби нопӯшида доштем, як чақчақҳое буд, ки бояд мегуфтемшон. Барои чӣ ҳамин гурӯҳи Рестпро пароканда шуд, Навику, шумову Мастер Азия? То набинам зиқита маёд кардам, лаби хандадортаву дилтиита рал азоб да чия, ки шаво бедор ба ё чи. Барои чӣ дар ҳамин батл судья набуд ва ба андешаи шумо, кӣ бурид? Шумо буридед ё не? Ба мнение худам, ки ман эра дӯст доштам, ба тенам на тенам худам мекушам. Овоза шуд, ки Ралик зан гирифтааст. Ки ҷудо Соли гузашта ҳам хеле овоза шуд. Нигеро ғамзада шидиста. Хай, ака, ошиқ любой мардбача мешава, хиёл мекунам. Гуфти Стёпа, ошиқ намешидаги ман архон. Дар ҳамин батл ба шумо маблағ бисёр додан ё ба МБ? Агар айрӯи бахелӣ ва шумбиниш бигирӣ, конечно, бояд мара медоданд. Бахшида ба соли нави мелодии 2021 ширкати дорусозии Софсавдо ба муштариёни худ тахфиф эълон менамояд. Агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед, агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас ба ширкати дорусозии Софсавдо муроҷиат кунед. Шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи софсавдо.ру дастрас намоед. Салом, бинандагони азиз, мухлисони барномаи Чеҳраи ошно. Меҳмони навбатии мо ҳастанд яке аз репсароёни воқеан ҳам шинохта, на танҳо дар Тоҷикистон, ҳатто берун аз он мухлисони ҳунараш зиёд ҳастанд, Рамазон Муродов бо тахаллуси Ралик. Хуш омадед ба барнома. Ташаккур мегӯем ба шумо, ки даъвати моро қабул кардед. Ва ногуфта намонад, ки давоми чанд моҳе ки барномаро мо таҳия мекардем, мухлисони ҳунарат бисёр хоҳиш мекарданд, дар комментариҳо менавиштанд, ки мо шуморо ба барнома даъват карда бошем. Аз сабаби оне ки шумо дар хориҷа будед, мо натавонистем як муддат барномаро таҳия кунем ва имрӯз омадед, баъд аз оне ки батли шумо бо МБ гузашт. Мо ана барои ба хотири мухлисони ҳунари шумо, ба хотири бинандагони барномаи Чеҳраи ошно кӯшиш мекунем, ки як суҳбати хубу хотирмон карда бошем. Ва биёед, саволи нахустинро шурӯъ мекунем аз ҳамун батле, ки шумо гузарондед. Батлро кӣ ташкил кард? Пешниҳод аз ҷониби кӣ буд? Аввал салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Тоҷикон Груп ва ба ҳама мухлисои худам ва ба ҳама тамошобинандо. Батла Синат Шарипов ташкил кардака, ая организаторро ҳама мешиносо, ба фикрам, хитани дами Ютуб бошӣ, дидагиша пеши гузаштаги. Синат Шарипов ташкилш кард, организатори ҳаму кард, ҳамаи корро ҳаму кард. Мо рафтем, просто ҳаму батл кардем. Барои чӣ маҳз бо МБ, бо дигар кас не, ё бо МБ? Ака, ма қатъи МБ як китоби нопӯшида доштем, як чақчақҳое буд, ки бояд мегуфтемшон. Ҳамвора нагуфтаму намешид, мақсад я жаждай дара, наметонист тоқат карда. Ба ҳамин сабаб МБ сухан карда, ки да Синат Шарипова, ки мара қатъи Ралик батлмон, батлмон, батлмон. Ва ваам вызов ша дидам дар интернет, гуфтам, марамат. Яъне ӯ ба шумо вызов дода? Вызов аз тарафи ӯ шида. Агар ма дар асл ошиқӣ мехонам, хеле ответ-чапак, хеле чизо намекунам, рости гап. Баъд барои чӣ шумо рафтед ба Питер, ӯ наёмаду шумо рафтед? Ака, намедонам, ва ё корошон дар уҷа буд, дигар наёмадан. Айма рафтан буд, ки ма гуфтам, майла, мерам. Мара президент ки мерам, гуфтам, о, мерам. Агар махфӣ набошад, дар ҳамин батл ба шумо маблағ бисёр додан ё ба МБ? Афсӯс, ки махфиай. Махфиай? Гуфта наметонем, ки чӣ қадар маблағ додам? Айма муайян бародарон медонанд, не ки ай МБра ман худам даже намедонам. Хеле гапе ҳастае, ки бояд нагӯӣ. Ӯ хостае, ки нага ҳеҷ қадар. Тахминан чӣ қадар маблағ додам ба шумо? Роҳи дароз рафтед, чанд? Ма гуфтагим дар канали худам, бачаҳо агар дида бошанд, ҳо, гуфтагим, не ки ай МБра ман намедонам, ки чанд сомонаш додагиан, чӣ хелиш. Кард шумо чӣ қадар? Да ҳамун ҷо буд, ҳайма буд, хая камтар буд. Ҳамин зиндагӣ да мешава, пеш рафта мешава. Дар канали худам одамо бисёриёш медонанд. Ва бисёриҳо Хеле миқдори сума гуфтан уже некрасиво. Бисёриҳо батлро тамошо карданд ва гуфтанд, ки Батлро гӯё ки шумо бридаед ва ҳатто дар канали Меҳробпроам як барнома пешкаш карда шуд аз ҷониби Макс. Унҷа якчанд назари репероро пурсиданд оиди ҳамин батл, ки кӣ брид, ва бисёре аз реперон ва мухлисон, нафароне ки ба реп алоқамандӣ доранд, гуфтанд, ки батлро шумо бридед. Барои чӣ дар ҳамин батл судья набуд ва ба андешаи шумо кӣ брид? Шумо бридед ё не? Ба андешаи ман, ман наметавонам ҳеҷ чӣ гуфта. Ман андешам дар дигар тарафи ӯзӣ ва нашод темаи судья набуданаш ҳастай. Судья 10-уми январда аниқ мешавад, дар Ютуб маълум мешавад победитель. Агар гуфта наметавонӣ, ки бридӣ? Ака, не, чӣ хел, мисол, ма ози хидмат мегӯям, ки бридам, ман ҳақ надорам ин гапа гуфтанда. Пусть мардум гап зана, мардум чақчақ кунад. Мухлисо буданд. Муносибати шумо баъд аз батл бо НБ чӣ хел шуд? Пешаи батлам хафа нашуда? Чӣ ҷои хафагӣ, медона ки. Ва аз рӯи овозаҳо гӯё ки ба шумо 50 000 сомонӣ додаян ҳамин батлда. Гӯё айрӯи овозо, айрӯи овозо. 50 000 ба фин вақт тамом кардиям буд, чӣ? Малағ зад. Ва биёед атрофи ҳамин тахаллуси шумо. Шумо ба русӣ чӣ мегӯен? Ник мегӯен, чӣ мегӯен, а? Никнейм Ралик. Ҳамин не, ник мешавад тахаллус ба дар никнейм мегӯянд. Ана ҳамин Ралика чӣ маъно дорад? Кӣ ба шумо ҳамин тахаллуса гузошт, гуфта метавонед? Ман пацан будам, Контр Страйк бозӣ мекардем ва ҳамунҷо ник ма дар Контрам хеле мемондум, рафтак дигам Ралик, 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 пацани Ралик буда. Аввал Ралик 61 мегуфтам, баъд Ралики холиш кардам. Ралики холиш рафт. Маънӣ надорад? Маъни хеле ҳамон маънои хос ё ки ягон актёр бошад, ҳейтари нест, чистан Ралик рафт. Ва биёед атрофи оне ки шумо бештар дар мавзӯи лирика мегӯед, шумо яъне ишқу ошиқӣ мехонед ва ин маълум аст, ки шумо ошиқ шудаед. Ишқи нафаре шуморо шояд ки репер кард. Ба андешаи шумо, чӣ шуморо водор сохт, ки репер шавед? Ошиқ шудед шояд, ошиқ? Ошиқо ҳар рӯз ошиқ нав шидестай, ҳама рӯз ба рӯз, то есть ошиқ шидестай, не ки ӯ именно анво репер нашидестан ку, мисол, 10%, 5 фоизи шидестай. Ма рӯи ҳавас доштам, ман мехостам, ки реп да қадам монум, ки бо даи байн айси ошиқӣ шид, бо маҷбур шидем, ки ман бояд бихонам, нахонда намешид. Кира гӯш мекардем, ки ба шумо? Шон МСиро. Фақат Шон МС, дигар ягон каса гӯш намекардем? Ҳозир чӣ, ҳозам гӯш мекунед? Ҳозир репои охираш хеле ранги репои соли 2013, 14, 15 мехонду тарин нестая, не ки ба ҳар ҳол гӯшаш мекунам, ман вақт пешравиша мехонам. Ва вақте ки Ралик мегӯӣ, ҳама ҳамин сухани аввалаш, ҳамин вақте Ралик мегӯӣ, Нилуфар мегӯянд. Ва ин Нилуфар, гумонам, ҳамон нафаре аст, ҳамон духтаре аст, ки шумо ошиқ шуда будед, дил бой дода будед, то ҳол дар бораи ӯ реп мехонед. Ба фикри шумо, барои чӣ анаму духтарак ишқи шуморо қабул накард, муҳаббати шуморо рад кард? Сабабаш дар чӣ буд? Намедонам, ака, даври майда будем, ака, ба ёд мамуқа нест, вақт пацан будем. Чӣ гапҳо? Сахти бад ошиқ шуда будӣ? Хай, ака, ошиқ любой мардбача мешава, хиёл мекунам. Гуфти Стёпа ошиқ намешидаги, ман архон ама как надай ошиқ шида будем. Хай, я вақто буд, ака, ҳозир не, 7 сол пеш, 7 сол пеш чӣ гап буд? Тамоман муносибат надоштӣ? Пеш доимо при гараж буд, ози площадка, 7 сол пеш не, ҳечи надоштем, просто нағзбинӣ будам. Шуморо нағз ӯ чи, ӯ шуморо нағз? Намедона, ки ту ура нағз мебинӣ. Нагуфта будиш ягон бор аз пеш? Не, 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 номашам дига чи буд, ура дар баъдам хел Нилуфар гуфтам, рафтагӣ. То ҳол барояш реп мехонад? Чӣ хеле шон я 12 мегӯяд, ман барои қа Нилуфар, барои чи? Агар номи Нилуфар будаг нест, дига чӣ мегӯяд? Ози медонӣ, ки дар куҷо ва чӣ? Не, ма 2 сол пас ман синфи набудам, ма 11 мактаб буд кардам, дига ма Россия рафтам, ҳаволаи во ба худа шидаги дига. Баъди вай чӣ, дигар ошиқ нашудӣ ба ягон духтар? Не, не. Тамоман? Не, хай, шидагие ки, мисол, гап задагем, чиз кардем, ки ошиқӣ вряд ли, короче, чақчақ. Ва Ба фикри Уже ишқи мегӯм, ман изо мекунам. Ба худо, ман уже медонам, чи хеле ман мефурам, бизнес, мизнес, зиндагӣ уже фикр мекунам, хеле чизо фикр мекунам. Хай, медони, Ошиқӣ мегӯм, ин кадом ҳолат намешавад, вақте ки одам арӯс бисёр дорад, дигар ошиқӣ барои Арӯс ӯ бисёр доштан не. неинтерес намешавад, ба қавли рус. Ига вообще дурӯға, яка вақта. Арӯс бисёр доштан не, хитма падар. Мегӯянд, вақте ки Арӯс бисёр одам арӯс доштан бисёр не. дошта бошад, дигар ошиқ намешавад. Не, вақте ки одам мисол шатаи сах хӯрда, ошиқи дигар гиҷа ошиқ бишава? На, ман оли ятша размираться. Яъне ки ғамзадаед, ба қавле, дар ишқ. Конечно, конечно. Пешпо Ба хӯрдагӣ. гуфти нигеро, равияи моро ғамзада меган, ошиқоро мақсад ғамзада меган. Неки Ба фикри шумо, кору боре ки дар ин темаи мо мешава, мақсад дар ҳаёт мо нигерем. Ба фикри Дар шумо, реп не. репҳои ғамзадора мухлисо бисёр гӯш мекунанд ё аз нигеро? Ғамзадоро. Ғамзадо мухлис бисёр дорад. Нигеро ғамзада шидиста. Ва ба фикри шумо, кадом реп шуморо миёни мардум овозадор, машҳур кард? Иҷа чандта, як дона дона, китоби дарда, иша, уша, ҳама миё якҷоя шида, мисол, байни мардум. Аз ҳама репе ки ба худи шумо маъқул аст, аз репҳое ки хондаед? Моҳи осмону Ҳамон гили арзонак. Гили Дутама маъқуле, беяд маъқуле барои мошино. Ва ҳамин қадар репе ки шумо хондед, муддати чанд сол мешавад? 7. 7 сол. 8, 8. Кадом сол барои шумо соли аз ҳама хуб, соле ки шуморо бештар миёни мардум муаррифӣ кард, машҳур кард, кадом сол буд? 18, 19, 18, 19 да ман хеле уже Тоҷикистон да авҷ гирифтам, ёдам аст. 20 чӣ? Мана, соли 20. 20, хая, ба қавли Батл гузарондед, якду, ба қавли худам. Не, ба қавли медонем, 20 на тоқамадане ки, балки омада бисёриёда ганда буд, безе буд, хубӣ ҳам дошт, ака, шукронаш гузашт, рафтане ки бо бадииш бисёртар ба чӣ хеле медонем. Мисол, 2020 да ҳичи дар корот набуд, главный хонагиётона ягон кас вирус пирус нагузарона, ина хеле тема буд, дига интересный набуд реп. Иншолло, ки дальше навигарӣ мекунем ва интересный ш мекунем. Барои чӣ клип кам пешкаш мекунед? Аксарияти репҳои шумо, ба қавли, хит мешаванд, лекин клип кам ба навор. Охи, спонсор надорем. Спонсор надорем. Не, шӯхӣ мекунам, хиши клип кунӣ нест. Чанд клип ёмода кардед? Кӣ навор гирифт, кӣ ба шумо кӯмак? Чӣ шидагия, чӣ хел бугум, папути шидагия, чӣ клипи кардем, папути шидагия. Папути медиа. Ам хелам гирем, хато намекунем. Кадом студио ба навор гирифта? Акай Аҳмад кардия клип, ина Сират Шарипов да Питер кард, Шаҳром қати хондагам. Ба фикри шумо, боз кадом сурудо машҳур шуда буданд? Шаҳром қати беҳад машҳур шудагия, азизи ман. Шаҳроми Абдуалим. Чӣ хеле буд? Боз қати Наимҷони Сайдалӣ. Ман як қадам бе туи ҷо намерам, азизи дилам, ин ҳами гарени машҳур шуда буд. Бо Наимҷони Сайдалӣ хонде. Акай Наимҷон дар Ютуб машҳур шида, дар ғарибо машҳур шида, дар кӯчо ҳоли даже бисёри мухлисон намедонам, қати акай Наимҷон фит кардем. Ба қарибӣ, иншоаллоҳ, пешниҳодш мекунем, ягон та ништиякша клипш қатӣ мекунем, ки э мардум, ина мавод, ина трек мегем. Ҳамин давоми фаъолияти худ дар реп чанд батл гузарондагӣ, киё қатӣ? Официальный ша бугум? Ҳамоноеш ки дар интернет ҳастанд. Ҳамоноеш дар интернет ҳастанд, дута: қати Карлион, қати МБ. Карлион да бой додед? На, Карлион да бой додагим, ай сабабе ки судья як кас буд ва гуфт, ки короче, Карлион да голосом дигар. Айхе, мумкина як судья мондан? Ҳамунҷа договор се судья буд, як судья ш мондан, ягон гап надора. У тема мурдаги, уже пӯшидем у темара, барои ҳамин дигар интерес надорам. Бо кӣ ният дорӣ, ки орзу дорӣ ё дар оянда мехоҳӣ, ки батл кунӣ? Бо ҳеҷ ка батл надорам. Ягон вақт, ягон вақт пешниҳод кунам, мебирам, батл мекунам, нишон. Номи якду репери бад медидата гуфта метонӣ? Ман ягон каса бад намебинам. Чӣ, шуморо бад мебинам? Ҳамҷа чанд репер омад. Моро бад бинам, пушти бачаи подшоҳ меша ғайбата. Иҷа як чақчақи дига, яка ки ман ҳамун реперо хичо медонанд, любой круг қадико созам, ба худо қасам, на ишқати, на ишқати бугӯй чап бошум ку, и хеле нест. Мара ҳама реперо мешиносанд, қатим ҳама шиштагиам. Барои ҳамин ман ягон чиша бад намебинам, пешравӣ ҳама ӯро бурдборӣ мехоҳам. Худо ҳама вақт хеле соҳиби нолаи нону соҳиби чизошон бошад. Ягон каса бад намебинам. Дар Рептиҷи соли 2020 ҷамъбаст шуд ва унҷа якчанд номинатсияҳо буд. Ҷамъбаст, яъне соли 2020 репорталда ба реперони фаъол, ба қавре бигем, ҳамун ҷоизаҳоро туҳфа кардан, тақдим кардан, ба шумо низ додан. Кадом номинатсияда шумо гирифтед? Просмотри сол. Одаме ки просмотрш нағалтид вообще ва 90 та реп бировардагӣ. Фақат? Фақат реп қатӣ, мақсад, чақчақ кард. Як ҷоиза додан? Як ҷоиза додан, просмотри сол додан. Ва дар ҳамун ҷа, хато накунам агар, репери сола додан Баронда. Бисёре аз мухлисон дар интернет навистанд, ки гӯё ки ҳамин Барон ба ҳамин ҷоиза арзанда нест, барое ки аз Баронда дида дар соли 2020 Шон МС, Ралик, Навик МС фаъолтар буданду бештар мухлис доранд. Яъне сермухлистарин агар гирем дар Тоҷикистон айни замон Шон МС аст. Баъд аз он, агар шахсан ин таъриф хушомадгӯӣ нест, ман фикр мекунам, дар ин соли 2020 аз ҳама репери популярный ин Шон МС буда, баъд Ралик, баъд Навик масалан. Вале ҷоизаро ба Барон. Барон додан, ба фикри шумо ҳамон арзанда аста? Фикри ма, ки ӯ мисол шоу бизнес дар рафта, ки сусуд бо навоварӣ кард дар реп. Аями сабаб ман ҳамчун ҳамкори худам, як репер, ман метавонам бигӯм, ки ҳо, ҷоизаш арзанда. Медоданш репери сол нею? Не, чӣ хел? Навовари, репери навовари сол масалан, ё инноватсия кардем сол, ягон чизи. Не, ура Навик дадодам, ура Навик дадодам, ура Навик дадодам навовари, хайпи сол, навовари. Масалан, Шон МСра надодам, ба фикри шумо Шон МС арзанда набуд? Шона сертаход доданд, хай, намедонам. Барои мара бугӯй, барои мара бугӯй, ман мақсад, агар айрӯи бахелӣ шумбиниш бигирӣ, конечно, бояд мара медоданд. Агар ба хелиш бигирӣ, не ки ай сабабе ки ура доданд, значит ки во бо мефаҳмидагиан, во бо баақлтаранд, значит, во дадоданаш аналитикан, дидаян. Ака, мара бугӯй, ман хеле мекардам, ки қади мухлисои ма ҳечка нест. Барои ҳам қадар, значит, ура додаги ҳамо организатсия, ӯ организатсия аналитика ҳисоб карда, дида, значит, ҳамо. Агар ҳамин ба тариқи овоздиҳӣ мекардан, ба фикри шумо кӣ мебиред? Намедонам, ба худо, ака, ҳеҷ гуфта наметавонам. Чон мефаҳмидагиё додаги. Бале, инҷа бисёриҳо мегӯянд, ки Барона Абдурозиқ популярный кард. Мақсад, то Абдурозиқ омадана подписчикои канали вай кам буд, он қадар намешинохтанд. Не, мисоли тариам боша, правильно, не ки бо худаш на мардак зад, рафт ку. Ма ту нарафтем ку, Абдурозиқ қана овардем, ӯ рафта. Я бача, намиҷа то намиҷа рози ман хушм намедод биём, ба худо. Ба андешаи шумо, ҳамин реп ба шумо чӣ дод то ҳамин замон, ба ғайр аз мухлис? Чизе дод, ду баробар гирифт. Хай, ҳам чизе дадаге, бо ивазаш чизеро гирифтаге мешава. Хай, мухлис дод, то ҳамис ҷавобам мешава. Ҳамин даромади ютуби шумо як моҳаш чӣ қадаре ё як солаш гуфта метавонед? Просмотри? Ни в коем случае гуфта наметавонам, акаҷон. Ютубтон агар бандан, чӣ кор мекунед? Дигар як ҷо даромад меоред? Хай, худо ҳаста ку. Даромади асосии шумо имрӯз аз ҳамон ютубтон ая, баъд история мехонед, на? История, хай, конкурс понкурс. Оиладор нашудед? Не, охи. Як вақт овоза шуд, ки Ралик зан гирифтааст. Ки ҷудо овоза? Гузашта ҳам хеле овоза шуд. Ки ҷуда? Дар ҳама ҷо. Ку сурат пурати туи мара? Не, бе туй гуфтан, ҳама хел шумо оиладор шудед, бе ҳофизӣ, бе ягон туй, ҳама хел. Ӯ хеле хеле ҳам. Нам сесадимша сар. Не, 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 дурӯғ ай овоза, бовар накунед. Чӣ бовар мекунед шумо? Ман ҳайрон мешавам. Ман туй кунам, нахош, ман файрод накунам. Бисёр одамо туй кардан, моро хабар накардан. Мо бисёр одамо нестем, мо қадар якҷоя клип клип кардем, мухлисо мо тра медонанд. Агар туй кунед, кира мехоҳед, ки туи шуморо бигзаронам? Хай, ака, туй да насиб, файрод мекунем. Кадом сароянда хизмат кунад? Шумо мухлиси ки ҳастед аз ҳунармандои тоҷик? Чӣ хел бугум, репа бас мекунам, баъд зан мегирам. Наметавонам хеле чиз карда. На, ман ниятам вообще дига чиз, вале орзуҳои ман дига чиз. Кадани нести чи? Каданим хеле туи бугӯи, ман расход кунам туи калони ресторански, не. 61 да тай дом намекунӣ? Хеле не, мақсад чи хеле гуфташтам, як туи ки дар доираи дина не боша. Ака, намегум дигароро, ман ягон гап гуфтанӣ нестам. Мисол, агар оли ба амри Худо дар насибон боша, беҳофизӣ, беҳофизӣ чӣ хеле тӯй мешава? Хок сорона обычный ту, тамом, хеле. Ва ислом сеш намекунам. Бадбӯй ман намекунам. Туй ман съёмка кунам, бифурӯшум. Бо Ютуб дар бирояд туи ралик. Ман хе намефурам, барои ки зиндагӣ чизи шӯхӣ нест. Баъд як сол бо як бо дуюмш биброяд, дуюм туеш биброяд, хеле чизо омада. Туя сериал кунӣ. Сериали туркӣ ворид. Ва бахши дуюми барномаи мо аст, 10 савол. 10 савола пешкаш шумо мекунем, не ки фақат рост ҷавоб диҳем, дурӯғ нея. Кӯшиш кунем, ки барои мухлисон, ба хотири эҳтироми мухлисо рост ҷавоб диҳем. Бахшида ба соли нави мелодии 2021 ширкати дорусозии Софсавдо ба муштариёни худ тахфиф эълон менамояд. Агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед, агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед, ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас ба ширкати дорусозии Софсавдо муроҷиат кунед. Шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи софсавдо ру дастрас намоед. Омода бошед агар. Номи се маъшуқаи собиқатонро гуфта метавонед? Не. Бисёри баъдам ба филме ма бояд се не, си менавиштам, а? Не, наметавонам ягон тайёра ман. Ёзи қатшио тамоман рафтуомад надоред? Нилуфар, Фархунда, Хатича. Ба фикри шумо, барои чи ҳамин Нилуфар ишқи шуморо қабул накард? Гуфта будем ша? Оира ҷавобша гуфта будам. Гуфтен амра? Гуфтен, ки ошиқатам, дӯстут медорам? Не, охи, намедонист. Намедонист. Баъд ман реп буду, номи дигар каса гирифт. То вақте ки реп бухонӣ, дар бораи Нилуфар реп мегӯй? Барои чӣ? Ба гуфтесам ку, фишкача шидаги. Не, он ном нест, ин маъноеро надорад, ки ман мехонаму ман мембирам олиам. Ин маъноеро дорад, ки як фишкача, яки просмотри мара зиёд мекунад. Охи, ман чӣ хе нагум, лои зиёдӣ намефорад. Номи амро мегирӣ, суми зиёд кор мекунӣ, значит, на хеле маъно қатъия. Ба шумо чӣ гуна духтаро маъқула? Поквиҷдонам, хеле одамо, тамом. Тамом, поквиҷдон? Поквиҷдон. Безеб бошад? Безеб, хушрӯ. Чӣ дар кора хушрӯгию безеб? Беринаки яхе одам хушрӯ, дирнаки тухли. Яхе одам беринаки надора хушрӯгива, не ки дирнаки анам хушрӯ, кайф мекунӣ хушрӯгишда. Чахт ама одама характераш хушрӯ нишон метада, чӣ мета мешава ку. Ҳамсари ояндаи худат чӣ гуна дидан мехоҳед? Гуфтастам ку, поквиҷдон, иштияк, тамом. Тамом. Агар рафта духтар ягон сарватманд ба шумо дар Душанбе хона, мошин, офис, офис, ҷои кори хуб, маоши баланд пешниҳод кунаву шуморо бигӯяд, ки бо ӯ оиладор шаведу дигар реп нахонед? Не, ман худам, шукрона Алло, хонашам дорам, ака, мошиншам дорам, офисшам дорам. Доштум, чапаш кардам, на бо мекишам, проблема неста, просто саросима нестам. Бо чӣ гуфтӣ мегирад? Ҳамаша дорум, просто зиндагӣ дар кора, зиндагӣ ки дар сари як тавақ. Як агар ҳам духта маъқул шавад чӣ? Не, хеле темо несте, охи, акаҷон. Мо авлоди мо, оилаи мо як хеле ҳаста, ки 16 хола дорам, 16 кас разбор мераванд, хеле талпача хонаи комин боша, боя камбағале, фарқ надорам. Барои ҳамин қадар ма нашуд зангирӣ, нашуд кирабгирӣ, нашуд хеле чизо ку. Бомбаи ман намефаҳмам, хонагиёмон, фақат хонагиёмон и темада очам очам ҳастай, ман дар хона ҳақ надорам кас интихоб кунам ба чизи худам, ба мнения худам, ки э, ман неда дӯст доштам, ба тенам, на тенам, худам мекушам, е омада хеле мекунам, хеле мекунам. Хонашам ҳаст, мошиншам ҳаст, шукронаи Парвардигор, ба қудрати Худо ҷонум, ҳамаш ҳастай, ягон чизои омада дар кор неста. Дар бораи даромадатон аз реб намегӯед? Наметонам, акаҷон. 800 сумаш ҳисоб кун, 800 сом. Не ки 800 сум чи? 800 хеле чи сума? Ябача, очаи ма малима 800 сум мегира, малима си талаба қати сараш коки метафа. А як репд ма гарантия метам, дар як моҳ просмотраш ютуби ту 800 сум, 1000 сум кор мекунад. А як реп? А як реп. Тарифи барам кадек. Серьёзно, ман худам канал дорам, медонам охи чӣ хел кор мекунам. Барои чӣ ҳамин гурӯҳи Рестпро пароканда шуд? Навику, шумову Мастер Азия имрӯз фақат алоҳида алоҳида канал дорем, баромад мекунем. Барои чӣ якҷо намешем дигар? Дар як канал мақсад намешид. Ҳамин чӣ хел бугум, суми Ютуб як хеле ҳастае, ки ин мегӯяд, ту бисёр кор кар, кам кор кар, намешид. Ҳама ҳама зиндагии худаш. Ака, мо ҷиддо нестем, бугӯи мақсад, мо мебинем ядгар, салом алейк мекунем. Гурӯҳ падамам хе бидем ядгар, ягон рӯз, ягон рӯзои консертӣ намедидем. А так чӣ хел бифаҳмонам аз шумора? Ӯ коре ӯ хост, ки дар канали худаш дигар кор кунад. Наврӯз ё Азиз, мисол, хостанд, ки канали худшон отдельно чун кор кунанд. Дар ин момент группа намешид, бояд во мебиромад. Ҳамкорӣ доред, рафтуомад доред? Салом алейк, фақат, тамом. Тамом ё ҳамкорӣ намекунед, feat ам намекунед? Feat, иншоалло, мумкин бишавад рӯзои наздик. Агар тарки ҳамин репхонӣ кунед, ягон ҳунари дигар доред, ки зиндагитонро пеш баред? Ҳая, мардак, 40 ҳунар кам. Нав 38-та шеър гирифтам, дутаи дигарша ёд бигирем баре. Хай, масалан, чӣ охина? Мисолан, ҳар як одам бояд ки ягон касб, диплом дошта бошад, ки Диплом, диплом лётчикӣ дорам. Хеле лётчикӣ? Самолёт не, шӯхӣ дорам. Технологический мехонам, ҳамин сол дипломро мегирам. Кадом ихтисос? Намедонам. Ихтисосша намедонад, кор кардан дар оянда? Медонам чия. Ғоибона. Мео, каро чия, международные отношения мешава. Муносибатҳои байналмилалӣ. Баъд забони русию англисиро Менеҷери намедонӣ. байналмилалӣ, короче. Русию англисиро намедонӣ, чӣ хеле ихтисос? Хеле намедонам, ҳамаша медонам, англисиро намедонам. Англисӣ сим шашим дар Турсия рафтагиам. Оли ягон сурат ман биёрам, тун ҳамҷа баъд монемиш. Ва Ба худо, дар Турсия рафтаги, олимпиада спордагам. Барои мухлисони канали мо ва мухлисони худат ман хоҳиш мекунам, ки дар бораи ҳамин барномаи мо, инҷа чанд нафар мо шидагем, оператор оқатӣ, мана Меҳроҷ, Меҳроб, худи ма, Макс, Анзор, ҳамин умуман ҳамин барномаро хеле тамошо кард, дидагӣ мумкин дида боши ягонташа. Конечно, конечно. Як фристайл, ҳашт мисра. Ба худо, бовар кар, ба дига фристайл мистайл хеле чизо ку ҳавасаки ҳавас надорам. Ман дилам ба бовар ки мурдаге мегуфтен, ягон чи тайёракак ма мехондум ё дорум тайёр, фуратон тайёр бихондум. Фристайл, бовар кунед, ранги солҳои пеш дига хишмам чиз намефорам. Ба худо, асобина баъд инам компот, шоколад, мевагӣ, дига фристайл. Дар бораи ҳамин компот, шоколад, мевагӣ, ҳамин бренд чид, ҳамин гапи гуфтагии шумо, дар бораи ҳамин камтар гап занем. Якира ман дар барномаи дигари дар ҳамин канали хитон гап заги будам. Хай, бои канали мо да дигар. Ҳичи, ҳамун парфтана чизе ки дар пеш мунавво буд. Дар бораи ҳамуно ту фристайл задӣ, ҳамин чиз хит шуд, ба қавли. Баъд аз ӯ я реп бировардӣ. Баъд я реп дисс бировард. Дисс бировардӣ муқобили одамое, ки ҳамин чиза вай мекунанд. Вақте ки ман дар ҳамин роҳ мерам ку, раҳда мерам, баъзе мухлисон мебинанд, мара мебинанд, компот, шоколад, мевагӣ мегӯянд. Ман ҳайрон мешавам, мегӯям, ман Ралик набошам, барои чӣ мара мегӯям? Баъд мефаҳмам, ки ҳамун якду feat е ки кардагӣ будем чанд сол пеш, аз ҳамун ҳисоб мегуфтаанд. Ва ба хотири мухлисон, Ралик я репи навша оли биромагӣ нест? Не, як кам таракша навистагӣ. Минус қатин, минус Ютуб намехапохи? Не, бояд нақапам. Мерем. Хай, минус качество ш паст мешавад. Мешунавем. Ошиқи, ака. Сар ба санг мезанам, то набинам зиқита. Маёд кардам лаби хандадор таво дилтиита. Рал азоб да чия, ки шаво бедор ба ёд чӣ гуфту дӯст медорад. Гуфтут ку ҳаёт чӣ бемаънеа, бе ту маъно намекуна жизнь ю. Ту не ки сангдилӣ кардӣ, охирон вақт синию занг ша беҷавоб мондӣ. Моменте дошти, ждать аш набе дига. Обратно рал биза зангаваташ, ки даъваташ дар қичоқат гифамону шаламта. Нагӯш дӯст намедорумт, нагӯш ки задамта, на ки баробар ба тори мӯи ӯ ягон духтара. Кор набар ақли хома, кор бибар ақли пухтара, ки ӯ равад, ту бе ӯ танҳову ғамгин мемонӣ. Ту ҳаёти худта бе ӯ, медонам, рангин медонӣ. Не ки мегзара якду рӯз, бо ту мекунӣ ёдаш, ба ӯ вақт намевардора, отказ мешад ҷавобаш. Як куплета треки ояндаи мо, иншоалло, меброремаш. Ира айбаҷои фристайл мо пешниҳоди мухлисо кардем. Зинда бошед, ташаккури зиёд барои пешниҳоди реп. Ва бинандагони азиз, меҳмони барномаи «Чеҳраи ошино» буданд яке аз реперони ҷавон ва Ҷавоном олиам? Ҷавон. Ҷавоном олиам. Ҷавон ва шинохта. Воқеан ҳам, дар Тоҷикистон ҷавонон бениҳоят репҳоиро бисёр гӯш мекунанд. Бори дигар ба барнома хуш омадед. Дар охир ба мухлисон, ба бинандагони барномаи мо чӣ таманниёт доред? Саломатӣ боша, ҳамаш мешавад. Фақат саломатӣ боша, ҳаракат кунем, ба целтон расем. Зинда бошед. Бори дигар хуш омадед ба барнома. Барномаи «Чеҳраи ошино» буд, тақдими шумо аз канали «Тоҷикон Груп». Хайр, то барномаҳои дигар.